Занҳо шавҳарҳоро нархар мегӯянд, шавҳарҳоро безот мегӯянд, шавҳарҳоро шарманда мегӯянд, шавҳарҳоро ҳатто ҷавоне ба ман занг зад, гуфт чанд бор аст ки пеши роҳи зан ман мегирам, аслан аз кунтӣ гуфтан бас наметунам. Модари азиз, куҷо мерай ту? Кадом роҳро интихоб кардӣ? Имрӯз модарое дорем ки фарзанде ки бо тамоми дарду сӯз ӯро ба дунё овардӣ, таваллуд кардӣ, чӣ қадар азобҳо кашидӣ дар таваллуди ӯ, дар бардоштани ӯ, дар парвариши ӯ. Имрӯз сину соли бача ба ҷое расидааст, модар дар даҳанат фалон куну мега бачара ё духтара. Ту аз ӯ чӣ одоб мегирӣ? Аз ӯ ту ҳурмат мегирӣ?